салом дӯстон, шаби гузашта ҳангоме ки дар ватани футбол ҳама дар фикру хаёли ҷашнгирию рақсу бозӣ буданд, ду дастаи беҳтаринашон ҷашни ҳақиқии футболро манзури мову шумо карданд. Ливерпул ва Ньюкасл яке аз беҳтарин бозиҳои чемпионатро пешкаши ҳамагон карданд. Сол нав оғоз шуд, аммо ба фикрам бозии бартарии сатфоизаи як даста бар дастаи дигар аллакай баргузор гардид. Ливерпул аз аввал то охир Ньюкаслро ба кунҷ карда чунон зери зарба қарор дод ки ягон ҷои обод дар бадани Ньюкасл намонд агар мо ин дастоҳоро ба боксёрон монанд кунем. Аз нигоҳи футболӣ бартарии дастаи Ливерпул бар Ньюкасл чунон буд ки ҳама Ливерпулро қаҳрамон мебинанд. Бо баҳонаи бозии яке аз пешсафони Премер-лига мо ба ҳолати мусобиқаам як назар мекунем. Хабарҳои дигарам ҳаст ки видеои моро то охир тамошо карда маълумот пайдо карда метавонед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ давом дорад ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Брайтон ба меҳмонии Вестхэм меравад. Жирона дар майдони худ Атлетикоро пешвоз мегирад. Барселона қувваи худро бо Лас Палмас месанҷад. Дар Кубоки Англия вохӯрӣ байни Арсенал ва Ливерпул мегузарад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Як мухлиси ашадии Арсенал ҳатто чунин баён кард: ман ҳамчун фанати ашадии дастаи Арсенал мехоҳам ки лондониҳо чемпион шаванд, аммо агар Арсенал аз пойгаи қаҳрамонӣ биафтад, бигзор қаҳрамон Ливерпул шавад. Онҳо барои чемпионӣ ҳамаи чӣ доранд. Мухлисони содиқ, варзишгоҳи беҳтарин, сармураббие ки ҳам харизма дораду дар пеши даста қадри бузургро соҳиб аст. Агар Арсенал дар пойгаи қаҳрамонӣ ақиб монад, ман Ливерпулро мухлисӣ хоҳам кард. Фикр дорам мухлисони Ливерпул ҳам чунин фикр доранд. Беҳтараш қаҳрамонӣ ба Арсенал боидиянд, на ба Манчестер Сити. Худи бозӣ яктарафа сурат гирифт. Гӯё ба тарафи дарвозаи Ньюкасл нишебӣ бошаду ба тарафи Ливерпул баландӣ. Ин ҳам дар ҳолест ки яке аз қаҳрамонҳои асосии бозии дарвозабони Ньюкасл Дубровка шуд. Новобаста ба сар додани 4 гол ӯ сейфҳои зиёд кард. Тасаввур кунед ки агар ба ҷои Нюнес дар ҳамлаи Ливерпул он Торреси соли 2013 мешуд, дар ин сурат мо метавонистем 7 гол ва ҳатто бештар аз онам бинем. Омори XG ки Ливерпул дар ин рақобат нишон дод рекордӣ шуд. Аз мавсими 2016-17 ягон даста беш аз 6 надошт, аммо мерсайдиҳо дар бозии дишаба 7 аз 127 доштанд. Чун дар вақта пас аз бозии Ливерпул эҳсосоти гуногун пайдо шуданд. Аз як тараф бартарии калон, 30 зарба ба тарафи дарвоза, омори XG 7-10, вале голе ки моро ором кард танҳо дар охири дидор зада шуд. Яъне рақиб 70-80% имконоти худро истифода бор Ливерпул бошад, танҳо 20-30%. Дубли Муҳаммад Салоҳ ва як голи Кёртис Ҷон ва Коди Гакпо пирӯзии Ливерпулро таъмин карданд. Бо ин дубл Салоҳ ҳисоби голҳои худро бо Эрлинг Холланд баробар кард. Ҳарду 14 голӣ доранд. Клоп пас аз бозӣ ишора кард ки ин супербозӣ буд. Ба ман ҳамаи чиз ғайр аз голҳои сардода писанд омад. Мерсайдиҳо айни замон дар зинаи якуми ҷадвал қарор доранд. Таъқибкунандаи асосии айни замон Астон Вилла аст ки 42 хол дорад. Ман Сити як бозӣ камтар дошта 40 имтиёз гирифтааст. Арсенали чорум ҳам дар ҳисобаш 40 хол касб кардааст. Рафаэл Леао худро бо Криштиану Роналду баробар карда чунин ишора кард: гуфтаҳои бисёр ҷолиб, аммо як чиз нофаҳмо аст. Магар худи Леао ҳам худхоҳ ва эгоист нест? Ин суханҳо барои онҳое ҳастанд ки бозии Миланро ягон бор тамошо накарда бошад ва номи Рафаэл Леаоро якум бор мешунавад. Дур намеравем. Бозии охирини Милан бар зидди Сасуоло буд. Миллион маротиба бозингари португалӣ метавонист ба Жиру ва Пулишиш пас диҳад, чун онҳо дар мавқеи беҳтар қарор доштанд. Вале ин футболбоз тӯбро ба пои худ гирифта чум чӣ корҳо кард. Гапу амали Леао ба ҳамдигар баробар нестанд. Ҳама медонад ки ӯ финкуниро дӯст медорад, тӯбро зиёд дар назди худ мегирад. Бозингаре ки пеш аз ҳама дар бораи даста ва ҳамдастагонаш андеша кунад, ягон маротиба ба ин шакл бозӣ намекунад. Хулосаи гап: дурӯғаме, русиёгаригаме. Уго Лорис ба дастаи Лос-Анҷелес гузашт. Ин дастае аст ки дар он Бел ва Келини карьераи худро ҷамъбаст карда буданд. Лос-Анҷелес дар MLS бозӣ мекунад. Дарвозабони фаронсавӣ тибқи шартнома бои то тобистони соли ҷорӣ дар Тоттенхем меистод ва аммо ӯ ба хулосае омад ки вақтро беҳуда нагзаронда барои фатҳи қуллаҳои баланд ба Амрико равад. Дастаи амрикоӣ барои ҷалби ин бозингар ягон тин харҷ накард. Лолис дар таърихи дастаи Тоттенхем нақши борис дорад. Ӯ яке аз дарвозабонҳои беҳтарини тамоми давру замон дар Тоттенхем
Тоттенхем аст. Соли 2012 аз Лион ба Тоттенхем омада пас аз чанд муддат нафари якум дар хати дарвозаи лондониҳо шуд. Солҳои тӯлонӣ ӯ бо сейфҳояш ҳамаро дар ҳайрат меовард. Қуллаи барамтарини Лорис бо дастаи Тоттенхем ин баромадан ба финали Лигаи Чемпионҳо дар соли 2019 мебошад. Он ҷо Ливерпул дастболо шуд. Маълум ки дар Тоттенхем ин бозингар ягон ҷоиза нагирифт, аммо дар дили ҳар як мухлиси дастаи шаҳри Лондон ин дарвозабон қарор дорад. Бо Лос-Анҷелес Galaxy дарвозабони фаронсавӣ як сол шартномаи ҳамкорӣ баст. имкони тамдид кардани он ба муддати як соли дигар вуҷуд дорад. Ливерпул мехоҳад Килиан Мбапперо бихарад. Мерсиядиҳо мехоҳанд ҳаятро барои пойгаи қаҳрамонӣ қавӣ гардонанд. Гап сари тобистони соли ҷорӣ меравад. Пас аз тамом шудани мавсим дастаи кишвари Англия яке аз фаъолон дар ин самт хоҳад буд. Ливерпул бо ду сабаб мехоҳад Мбапперо ба ҳаят ҷалб кунад. Якум, ин иваз кардани Салоҳ. Ба Муҳаммад таваҷҷӯҳи дастаҳои арабӣ кам нашуда, рӯз то рӯз зиёд мешаванд. Мерсиядиҳо ин бозингарро зиёд қапида наметавонанд. Аз ин лиҳоз сари вақт бояд як ситораи дигари намоён ба даста ояд. Клоп ҳамеша дар шогирдии худ ситораҳои тобон дошт: Левандовски, Салоҳ ва дигарон. Сабаби дуввум баробар шудан ба дастаи Манчестер Сити мебошад. Шаҳриҳо ҳамеша харидҳои бузург мекунанд. Ливерпул ҳам бояд дар ин ҷиҳат кор кунад. Ливерпул худи ҳозир бисёр қавӣ аст, ба онҳо як опорники сахт лозим аст. Ҳамчунин дар сурати рафтани Салоҳ бояд як ситораи тобон ба даста ояд. Бо омадани Мбаппе рақобати ӯ ва Холланд темаи асосии мавсим хоҳад буд. Аз нигоҳи стил ҳам Ливерпул ба Мбаппе мутобиқ аст. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.